салом алейкум дӯстони азиз. Созе нағзен саломатиятон хубай бори новинка омадаги дар магазини 1001 майдачӯида духтаракоиро бинен барои равған гирифтана. Пасон 10 сомон и пластмассияи духтаро. Баъд бо азанаи банҷко омадаган иёам 10 сомона. Айна инош чи? Инам 10 сомон. Духтаро бозори Корбона иҷа тарафи Тило бозора рӯ барои ҳафтум дарвоза мешава. Ҳафтум дарвоза ай тарафи пажаркая ай нуқтаи савдо бошад аз тарафи Тило бозор. Магазини 1001 майдачӯида. И чанд сомай? 30 сом. Анаи 30 сомон. Ира бинен чихи хушруча шишагӣ ай. Марамат бори новинка чи ай? Мана ин чи ай? Ира бинен духтарако баничка шишагӣ ай 10 сомон. Фасон бори новинка. духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардагӣ бошед аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тоза на доғи рӯ доранд на приш доранд на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмасӣ баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд корейски кремо ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания доставка Тоҷикистон ҳастай Россия ҳастай метавонед дархост кунед шумо да миёран метиҳанд саб сафед мекунад рӯра баъзан кремош ҳастай мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад пайдоиши ҳар намуд мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дига и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен дар иҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан инами хоҳарака ози ма мепартом биненда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед пушаймон намешавен. Ина бинен инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рубл дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат нави. Баъд инаи тарелка омадагиян. Ино чанданд? 10 сомони. Ина марҳамат тарелкошона бинен чихе гулакҳои хушрӯ омадай 10 сомон. Калон андухтаро марҳамат рақамҳои яке аз савдогароро мемонам касе ки доставка мехоҳад чунда нависен духтаро 10 сомон. Ана баъд новинкаро бинен духтаро хушрӯваканино шишагӣ будай 2 донаш 15 сомон. Донаш 10 сомон. Мана донаш 10 сомон духтаро. Ана бадани пластмасаку чанд сомон? 2 ана ино 2 15 сомон. Хулоса духтаро мана иношам пластмасиян 2 донаш 15 сомон. Ай шишагӣ бошад донаш 10 сомон. Мана иҷада бо пиёло омадагия новинка. Ҳозир ма пиёлои новинкарам шумо да духтаро нишон диҳам. Умедворам ки маъқултон мешава. Мана намино новинка 8 сомон донаш. Марамат. Ина иглам новинка 8 сомон. Ман аз ин тарелкош буд ина пиёлаш омадай 8 сомон. Иша бинем бо 8 сомон. Хулоса иҷара пиёлоям пиёлои новинка хушрӯ 8 сомони пиёлошон. Ина тарелкоям 8 сомон ана. И размеро духтаро 8 сомони ай. Марамат каседа ки дар корай биёен анамин магазини 1001 майдачӯида да бори новинка омадай. Бисёр мепурсед новинкора. Ина бо новинка. Мана пиёлаи хушрӯвак диден 8 сомони. Мана иша бинен иям 8 сомон бори новинка яй. Хулоса пиёлошон бисёр ай. Ҳамаш новинка донаш 8 сомони. Ана баъд бо бакалои новинка иҷада ирӯз ма фақат бори новинкаро нишонтон додастам. Шумо метавонед бо биёен дига чизошона бинен бор бисёр доранд. Ё чанд сомая? Хушрӯвай калон. Ино 25 сомонанд. Калонанд духтаро. Марҳамат метавонед омада ай пеш хитон бинед. Ина ива ё чанд ай мачалко? Ё 10 сомон донаш.
ауҷада бакалои новинка ҳаст. Ози духтаро бакалои новинкарам нишон метиҳем. Чӣ омадагиай. Ана духтаро нӯшако 10 сомонӣ шишагиян. Ина бакалои новинка 10 сомон. Мана ино новинка 10 сомон. Баъд аз ана ин тамом шудагӣ буд омадай. Духтаро касе ки наёфтед биёен 10 сомон. Ана ям бори новинка 10 сомон. Чандта расветка доштай. Ана баъдан боиҷада обнӯшакҳои дигар хел. Ина бакалам бинен духтаро. Ина рӯ ба рӯи ҳафтум дарвоза диден. Ина ҳафтум дарвоза зу тарафай. Ай магазин бошад аз раҳи тараф рӯ ба рӯи анамо ҳафтум дарвоза. 10 сомон. Бори новинка. Иноям 10 сомон. Мана. Иҷада ози обнӯшакҳоро нишон диҳам. Ина бинен ҳар намуда обнӯшакҳо ҳастай 10 сомонӣ. Мана касоне ки дидагӣ набуден марамат метавонен биёен ай пеш бинен борои нав. Ина бо бакал. Бакали новинка 10 смаяя 10 сомон. Хулоса духтаро дер накунен биёен ҳозир дарафти навор бо ман нишон метам ки чӣ омадагиай. Ба духтарако ира бинен и хели шапкаяй шапка шарф хушрӯ мехуш мана перчаткия мешава. Нархаш 60 сомон будай. Мягкий хушрӯ. Ази бо ина я расветка омадагия. Ази ям як расветка будай духтаро. И дига чӣ будай? Хулоса 60 сомон. баъд аз ана ми намудо контейнеро ҳама хелаш омадагиай духтаро. Марҳамат метавонед амхе органайзеро омада харидорӣ кунен. Ана имиам бори новинка. Ана 10 сомон. И расветкашам ҳаст духтаро. На сабат чойи хушрӯ омадагиай. Мана михе тарелка чойи хушрӯ омадагиай. Ана контейнерошона бинен чӣ хел фасона. Ҳамаи ҳамино 10 сомон. Як дунаш 10 сомон духтаро. Мана ҳами поён ҳамаш диден органайзерову ҳам хел сабойкои фасон. дафаш пасуда бисёр омадай духтаро. Мана ин тарафа бинен ҳамаш ҳам хел органайзер. Инчунин тамошобино ина тарелко тамом шудагӣ буд 25 моҳ бо омадай. Аз ана ин бо новинка омадай чоркунҷаш. Нархаш 30 сомонӣ. Диден? Ина чоркунҷаш 30 сомонӣ омадагиян. Ино бошад 25 сомон. Марҳамат ана ино бошад супницо 50 сомон. Бинед чӣ хел калон мехушрӯвай. Хулас ҳаст бо аз ана ин 25 сомон. тарелкора бинен коса тарелка ҳар он чизе ки мехоҳем инҷада шумо пайдо мекунем духтаро. 10 сомон. Мана бештараш 10 сомонияй. ана баъд духтаро парта. И партора приста буден марамат 70 сомонӣ бо омадагиай. касоне ки наёфтагӣ будан биёен духтаро ҳастай ҳозирашда партои новинка бори навда омад. ана иёра бинен калони хушрӯан. ино донаш 15 сомон будай. бори навай. ина чанд тари сумка дора. марҳамат касоне ки гирифтанием 15 сомон. амино ҳамаш 15 сомон. а и тараф бошад 11 сомон набодоран. ана и тараф донаш 11 сомон. марҳамат ино ҳамаш 11 сомон донаш. духтаро ёра бинен 10 сомон мошинча фасонак иҷада чанд та ранг дора. ҳамаш 10 сомонӣ. мана ёям 10 сомон. мана ана мино хушрӯан духтаро кӯдакода барои ранг кардан 10 сомон. мишкачара ранг мекунем. тараф ду донаш диден ё ду донаш 15 сом барои ҳар намуд духтарако
кудако бозӣ карданшон. Мана мӯйлни пузыр астай, конструктор аст, ина мошинчаҳои ҳар хел астай. Адел игрушкашондам бори новинка омадай, ба назар бигирен духтарако. Мана аз ин тараф бинен, амино ҳамаш борои новинка. 10 сомон. Мана ин соат кудакона 10 сомон. Ина духтаро канцеляриядаям новинка омадагиай. Мана беҳад ва якой хушрӯ, финалои фасон, ручка, қалам, ҳар он чизе ки мехоҳен бори новинка. Ина духтаракое ки бори новинкара интизор будем, биёен магазини 1001 майда чӯйда борошон омадагиай ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Иҷада заколка, резинка, кашлёкча, абадок, аминоям ҳамаш бори нав духтаро. Марҳамат, биёен инорам бинем. Баъд инчунин духтарако, манам хел ҳамаада омадай духи, атистон, хулоса ҳамаи чил. Мана бори новинка иноям. Брилокои фасон омадагиай. Мана бинен дастмона, брилок, лак, помада. Парфюмерияшонам бори новинка доранд. Мана тарафа бинен. Тушу, тену, ҳама чи доранд. Хулас духтарако, каседа дар кор боша, бо омадай пеш хитон бинед. Идафаш лекин бештар пасуда омадагиай. Ина касоне ки пасуда харен, марҳамат, ҳама намуд пиёла, тарелка, коса, ҳама намуд омадагиай. Биёен ай пеш хитон бинен. Инчунин духтарако, ина сумкои фасон овардагиян. Аз 30 сомон диден, аз 30 сомон сар мешава то 90 сомона. Марҳамат, каседа дар корай бинен чихе необычни хушрӯ. Биёен нанами магазини 1001 майда чӯйда. Духтаро боз як бори новинка омадагиай дар магазини 1001 майда чӯйда. Ҳозир ма шумода иёра распаковка мекунем, нишон метем. Нархаш 70 сомонай. Ира бинен духтаро. Мана ин даст барои даст гарм кардана ё одамои бозоршинда беҳад нағзай. Мана зарядкати боша, заряд мемонанд. Мана гарма как дастора нигоҳ мекунад. Мана 70 сомон гарелка. Марҳамат. Доставка дар кор бошад, рақамҳои савдогара ман мемонам.